Соати 7 шумо бачадор ои баргу чӣ хел паро. Монда набошед, рӯз бахайр. Хуш омадед. Ба фикрам суроғаатонро хато кардед, бобоешон. Ин ҷо барои шумо нест. Не, писарам, инро як тараф гузор. Мехостам пурсам, ин асбобатонро чанд соата иҷора гирифтан мумкин аст? Албатта, мушкилие надорад, домло. Дар бораи ин он қадар маълумоте надорам. Рангашро ҳам таъмин карда медиҳед? Албатта, албатта, бо ҷону дил. Бисёр хуб, бисёр хуб. Бобоешон, ин асбобро истифода бурда метавонед? Не, наметавонам. Ягон бор истифода бурдагӣ нестам. Агар хоҳиш кунам, ба ман нишон медиҳед? Албатта, домло, нишон медиҳам. Аввал расмро дар пӯст кашида, сипас тавассути ин асбоб расми кашидаамонро рангу бор мекунем ва тамом. Тамом, дар кашидани ин ягон мушкилӣ нахоҳад шуд. Баъд болоашро бо асбоб ранг мекунем, а? Бо асбоб таг ва болои пӯстро ранг мекунем. Як санҷида бинем. Не, илтимос. Панҷ панҷа ҳам ҳунар аст. Ҳамин хел медорем? Бале, мисли қалам онро медорем. Домло, шумо усто будаед. Астағфируллоҳ, танҳо меомӯзам. Бо маҳорат будаед. Дар асл ман ба як шогирд эҳтиёҷ дорам. Ба худо мегӯӣ, ки имомиро бас кунам? Имомиро бас накунеду дар вақтҳои холигӣ омада ба ман кӯмак расонед. Ба худо амри маъруфи бисёр дорам. Беҳтар он мешавад, ки ваъда набиям. Монда набошед. Марҳамат, домло, чӣ хизмат кунам? Ман як дӯстамро дидан омадам. Дӯстатонро? Бале, дӯстамро, яъне ҷасади дӯстамро. Домло, дар ин ҷо одами зинда нест. Дуруст, ман ҳам барои охирон хоҳиши раҳматиро ба ҷо овардан омадам. Домло, ӯ мурдааст. Чӣ хел хоҳиш кард? Бале, рост мегӯед, аммо худаш ҳамин хел хоҳиш карда буд. Ба ман гуфта буд, ки дар болои сари ҷасадам як дуо кунед, домло. Ман ҳам рад накарда хостам хоҳишашро иҷро кунам. Марҳамат. Раҳмат. Дар поён аст? Бале, дар поён аст. Раҳмат. Худоё, чӣ кор кардам? Ба ҷасади одам расми калтакеласро кашидам. Худоё, маро бубахш. Эй Унал, эй Унал, ҳамаш аз пушти ту аст. Ё Худоё, ҷасади дар дарун бударо бубахш ва ӯро ба ҷаннат дохил кун. Худоё, ӯро раҳмат кун. Домулло, бисёр бо маҳорат будаед. Астағфируллоҳ, ҷаноб. Ҳамин хел. Ба таъриф фарзанда нестам. Не, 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 ту ҳастӣ, ҳастӣ. Мисли шумо. Падарҷон. Лабай. Домулло Зиё баъди бо Зуҳро хонадор шуданаш дар инҷо зиндагӣ мекунад? Дуруст фикр кардӣ. Шояд домулло Зиё нахоҳад, аммо ман мехоҳам, ки ӯ дар наздикии ман бошад. Чӣ хеле ки шумо фармоед. Падарҷон, ҳеҷ хавотир нашавед. Домулло Зиё кайҳо боз дар ин ҷо нияти истодан дорад. Ин чӣ хел гап? Ин чӣ тавр? Дар пеши домулло ҳамин хел гапҳо мезанӣ? Не, падарҷон, оилаи мо беҳамин ҳам калон аст ва ӯ чӣ хел дар ин ҷо зиндагӣ мекунад. Фақат мақсадам ҳаминро фаҳмидан буд. Ин хонаи калон ба кадоми шумо намерасад, а? Намегунҷед магар? Ин тавр бошад, ба ягон хонаи калон мекӯчем. Фаррух, шояд баъд аз тӯй ба ягон ҷои дигар кӯчем. Чӣ фикр дорӣ? Лабай. Азизам, мегӯям ки домулло Зиё бо Зуҳро хонадор мешаванд ку. Баъд аз ин мо ба дигар хона кӯчем. Азизам, мон аввал хонадор шаванд? Бале. Он вақт ҳамашро ҳал мекунем. Тарсончак. Аҳа, дарди инҳоро бубин ва ҳам бо домулло Зиё шояд Зуҳро кӯчидан бихоҳад ва шояд ҷудо зиндагӣ кардан бихоҳанд, мисли апаи Ҳалеву акаи Унал. Ин хоҳиши Унал буд. Аммо баъди ин қадар корҳо ту бояд барои ин одам ҳатто нигоҳ накунӣ. Бобоҷон, рост мегӯед, ман ҳам мисли шумо аз ӯ хашмгинам. Пас имрӯз ба пеши адвокат рафта ҷудо мешавед. Ман он қадар тез қарор дода наметавонам. Духтарам, бояд зуд қарор диҳӣ. Ту аз пушти калтакеласи ҳайвон дар пеши ӯ қадр надорӣ. Инро бифаҳм, бифаҳм, бифаҳм. Маро ҳам ба ин бало гирифтор кардӣ, оғои Акрам. Э, бобоҷон, ин тавр нагӯед, илтимос мекунам. Бе ҳамон ҳам тоқат надорам. Барои тоқат кардан маҷбур нестӣ. Аммо ман фикри ҷудо шуданро то ҳол накардаам, бобоҷон. Оғои Акрам, бо ин суҳбати шумо ҳамроҳ шуданӣ нестам. Маълум мешавад ки набираатон шавҳарашро бисёр дӯст медорад. Ҷаноб, як оиларо вайрон карданаш осон аст, аммо ин оиларо доштанаш муҳимтар аст. Дар асл дуруст мегӯед, дуруст мегӯед. Ӯ чӣ гӯям? Биёед гузашта шинем, рост наистем. Бо иҷозати шумо, ҷаноб, ман бояд ба намоз равам. Худо қабул кунад. Раҳмат, омин. Марҳамат, бишинед. Ҳалеҷон, зора кунам гӯш намекунад, аммо бо як гапи гуфтаи домулло аз роҳаш мегардад. Ба худо, ин одам бобоятро бо ангуштонаш бозӣ медоронад. Ҳоло мебинӣ. Чӣ кор кунам? Падарҷон, як қаҳва тайёр кунам? Бале, бо шакар. Бале, медонам. Наход фаромӯш кунам. Ба ту ҳам тайёр мекунам, азизам. Битулҷон, агар оғои Акрамро медидӣ, дар охири шаб чунон сухан кард, ки ҳамаро ба гирья овард. Кошки намерафтед, модарҷон. Э, чаро ин тавр мегӯӣ? Домулло Зиё барои шумо чӣ мешавад, ки рафта ба ҷои падару модари ӯ хостгорӣ кардед? Магар ин кори бад аст? Модарҷон, барои одами бегона рафта хостгорӣ мекунед. Магар ин кори ноҷо нест? Духтарам, ман одамро аз чашмонаш мешиносам, таҷриба дорам ва ҳам домулло Зиё одами оддӣ нест. Ҳатто бори аввал диданам чӣ қадар одами хуб буданашро фаҳмидам. Тамом, гапи шумо шавад. Хайр, шумо рафта ба ҷои ин одам хостгорӣ кардед, лекин ин одам магар падару модар, хештабор надорад? Хостгорӣ ба шумо мондааст магар? Не, духтарам, не. Надорад? Не, надорад. Аз ҳамин сабаб рафтем. Падар ва модараш гузаштанд. Вафот карданд? Бале. Агар медонистам, ба ӯ ин қадар сахт рафтор намекардам. Салом, домулло Зиё. Салом, хонум. Сафаро ба хайр? Ба масҷид рафта истодам, каме дер мондам. Бурда расонам шуморо? Мумкин аст, ки ман худам мошинро ронам? Албатта мумкин. Тамом. Шайтон. Апаҷон, кур ҳастӣ, чӣ ҳастӣ? Лабай, домулло. Ба роҳгардҳо роҳ додан лозим. Бале, албатта. Аз он роҳ додан дер кардам. Ҳеҷ гап не, шогирд. Каме диққат диҳӣ намешавад, бародар? Хайрият, хонум Зуҳро, бубахшед, мошинро каме тез рондам, вагарна ба намоз дер мекардам. Не, он қадар тез нарондед. Алло, Чағатай, умедворам, хабари хуш дорӣ. Хуб, офарин. Аллакай ба иҷрои нақша гузаштӣ? Нақшаи чӣ? Олиҷаноб. Бо кӣ гап мезада бошада? Тамом. Модар, ту боз чӣ нияти нопокӣ дорӣ, а? Хайр, мебинем. Бо ҳаёт бозӣ мекунӣ, аз ӯдааш мебароӣ, ҳа? Он тарафашро фикр накунед. Пулро диҳед, ҳамааш ҳал мешавад. Ҳал шуд. Худо қабул кунад, бачаҳо, рӯз бахайр. Устод, устод. Боз чӣ шуд, Ҳиҷрӣ? Устод, ба сарам як савол омад. Бисёр зарурист? Бале, бисёр зарурист. Хуб, пурс кани. Устод, фарз кардем, ки ба дурӯғ гуфтан маҷбур шудем, Худо паноҳ дорад. Хайр. Баъд барои ҳақиқатро гуфтан боз дурӯғи дигар гуфтем. Давом деҳ. Устод, баъд барои дурӯғ гуфтан ҳақиқатро гуфтем ку. Барои дурӯғ гуфтан чиро? Вақти дурӯғро ҳамроҳи ҳақиқат гуфтан, яъне аз дурӯғ гуфтан ҳақиқатро гуфтан, вай, яъне Ҳиҷрӣ, ту чӣ кор кардӣ, ҳа? Худатро гум кардӣ. Устод, ман ҳақиқатро бо дурӯғ омехта кардам. Ҳозир ҳамин кор шуд, Ҳиҷрӣ. Забонат печида монд ку. Худамро гум кардам. Пас чӣ будааст? Дафъаи дигар боз омода мепурсӣ, майлаш? Чӣ хеле ки мегӯянд, сухан бисёр дону андаке гӯй, якеро сад магӯ, садеро як гӯй. Ҳиҷриҷон, ҳамин хел буд, дуруст? Хайр, майлаш. Устод, шеъри хуб гуфтед. Устод, чӣ буд мисраҳояш? Сухан бисёр дону андаке. Устод, чӣ буд? Чаро ман дарҳол нанавиштам? Зуҳро? А, Битул, чӣ ҳол дорӣ? Чӣ қадар шуда буд, ки ҳамдигарро надида будем. Хело мешавад, ки вона хӯрда будем. Хуш омадӣ, хуб ҳастӣ? Хуш бошӣ, хубам. Худат чӣ ҳол дорӣ? Хубам. Марҳамат, бишин. Қаҳва биёрам? Не, ташаккури зиёд, ҳаминаш кофист. Модарам дар куҷо, Севалҷон? Куҷое рафтааст? Шунидам, фотиҳа шудӣ, табрик мекунам. Ташаккури зиёд, азизам. Чӣ хел гузашт? Бисёр хуб. Худо насиб кунад. Ташаккури зиёд. Ассалому алайкум. Хуш омадед, домуло, марҳамат, чинед. Не, ташаккур, мо меравем. Чӣ хел шумо, хуб ҳастед, иншоалло? Хуб ҳастам, шумо хуб ҳастед? Ташаккур, бо дуои шумо гаштем. Илоҳи доимо хуб бошед. Хез, меравем. Албатта. Аммо, домуло, ягон чиз мехӯрдед? Не, ташаккур, ягон бори дигар. Майлаш. Рӯз бахайр. Ташаккури зиёд, то боздид. То боздид. Хайр, домуло, боз биёед. Рӯзатон бахайр. Ё Худоё, ба сари ин духтар санг афтидааст. Худро эҳтиёт кунед. Марҳамат. Қаттаги Зуҳроро бин, чӣ шудааст? Севал бисёр одами хоксор аст. Тамом. Кавалератро фаҳмон. Бале, ту аз зани ман дур гардад. Ӯ чӣ гуфтан мехост? Ман тамоман нафаҳмидам. Аз туҳмати ногаҳон Худо нигоҳ дорад. Хонум Зуҳро, ин кас роҳзани ҳамин маҳалла аст. Ҳар қадаре ки барои ислоҳаш дуо мекунем, аммо ҳеҷ ислоҳ намешавад. Пас ман ҳам дуо мекунам. Мегӯянд, ки бо дуои курмуш борон намеборад. Салом, духтарҳо. Модарҷон, чаро шумо инҳоро мебардоред? Ҳеҷ гап надорад, азизам, бас ин нест ку. Домулло Зиёро бо Зуҳро дар берун дидам. Бале, дар ин ҷо буданд. Чаро наистоданд? Меистоданд, суҳбат мекардем. Чаро рафтанд? Модарҷон, кор доштанд. Албатта, рост, ба наздики тӯй дорад. Бигзор ками сайру гашт кунам. Ассалому алайкум, хонум Селен, соз ҳастед? Боз ту? Бале, боз кӣ мешуд? Баъди ин қадар шармандагият ту чӣ хел метавонӣ бо ман рӯбарӯ шавӣ? Ту чӣ хел одами намешуданӣ ҳастӣ? Ман тамоман намефаҳмам. Хонум Селен, афсӯси бисёр, агар шумо маро шиносед, ҳам қад дӯст медоред, ки пешониям кушод, чашмҳоям тез, дилам ба Худо ҳамин хел покае, ки ҳамаи духтарои шаҳр пеш пеш ҳаваси маро мехӯранд. Ба ман чӣ? Ба ман чӣ? Мешинам дар ин ҷо бо ту сеу чор карда? Ҳар рост гуфтед. Рафта дар боғ сари як пиёла чой суҳбат мекунем. Боз чой мегӯяд ин одам, боз чой мегӯяд, девона мешавам. Нӯшокиёш проблема нест, фанта, кола, чой, чалов. Не, ман намедонам бо ту чӣ кор кунам. Хубаш ман рафта ба суд аз болои ту шикоят мекунам. Ҳатто аз акай Унал барои худам муҳофиз мегирам. Э, хонум Селен, ман маро ба ҳолам гузор. Мефаҳмӣ, маро роҳат гузор. Хонум Селен, истед, ман шуморо бе ягон гумони бад муҳофизат карданӣ будам. Э, духта, маро гӯш кун, Селен. Чӣ кор карда истодед? Э, беақл, ёрӣ диҳед! Хонум Селен, омадам. Сардеҳ маро! Абла, сардеҳ гуфтам! Ту беақлӣ, чӣ кор мекунӣ? Ва, чашмонам сӯхт. Расидам! Наҷум! Дастат бурде! Ба Селен даст мерасонӣ, нобакор! Дуруст! Исто! Ҳозир! Наҷум! Исто! Исто! Албатта, духтарро бесоҳиб фикр кард, а? Хуб ҳастед, хонум Селен? Шуморо наҷот додам. Ташаккури зиёд. Муҳофизи шумо ин розанро дастгир кард. Раҳмат. Хайр аст? Чӣ хел хайр, бародарам мурдааст. Чӣ? Барои ташхис кардан омадӣ? Шумо аз куҷо медонед? Аз осмон, писарам, худаш маълум аст ку. Биё, як ҷоя меравем. Оҳиста, оҳиста, маро интизор шавед. Кани бинед, маъқул мешавад. Чӣ хел будааст? Хайр, чӣ хел мешавад? Ин ҳикояро ба дигарон чӣ хел бовар кунонем? Ҳамаашро ҳал кардам. Роҳат бошед, он духтар актрисаи хуб аст. Росташ пули зиёд талаб кард. Баъди кораш боз бо ӯ филм карданамон дар кор. Бисёр хуб, табрик мекунам, кори хуб кардӣ. Ту чӣ мекобӣ дар ин ҷо? Як рафиқамонро зиёрат карда зуд мебароем, комиссар. Канон, ба кори полис дахолат накун. Астағфирулло, комиссар, маро хато нафаҳмед. Ман ҳеҷ гоҳ ба кори полис дахолат намекунам, аммо то ҷасади Калтакеласро набинам ором намешавам. Ба ман чӣ? Комиссар, лутфан маро бифаҳмед. Вақти ташхис кардани ҷасад маро ҳам бо худатон гиред. Чӣ мекобед дар ин ҷо? Комиссар, ором шуда наметавонам, бехобӣ мекашам. Маро фаҳмед лутфан охир. Шавкат, танҳо ту ҳамроҳамон биё. Биё рафтем. Гузар. Чиликотона ҷунбонда метавонед? Баъди таъсир кард. Хай, майлаш. Чиликои пӯчатон кор мекунад? Аниқ ӯ Калтакелас буд? Бале, комиссар, ҳамон буд. Ӯ буд, ҳа? Ӯ буд. Шерина. Ту чӣ хел фаҳмидӣ? Рӯяш шинохта намешуд. Рафиқ комиссар, бародари чандин солаамро чӣ хел нашиносам? Охир ӯ бародари ман буд. Чӣ қадар одами дурӯғгӯ ҳастӣ? Ту мегуфтӣ ки Калтакеласро намешиносам. Комиссарам, ман инро кай ба шумо гуфтам? Кадом вақт гуфтам? Аз он вақт то ин вақт як дунё кор гузаштааст. Бародарам буд, бародари ман буд. Рӯза ҳамаш мегузарад. Хомӯш. Вақти тим гиря накун. Магар шумо надидед? Дар дасташ расми Калтакелас буд. Ба инаш чӣ мегӯед? Бародаре, э бародари ҷонами. Биёй, Ширина, биё, гиря накун. Биёй, бародарам. Вақти шумоем. Зиба зиқ бошам, Ширина. Сардор, бахшид, ки ман хидмат хамида натонистам. Бародарам, бахшид. Модом ки вазъияташон хуб нест, имсол ба иҷора пул илова намекунам. Майлаш, падарҷон, майлаш. Бисёр хуб. Мелисҷон, мо бо бобоят нардӣ бозӣ мекунем. Ту ҳам омада бо мо бозӣ кун. Кор дорам, падарҷон. Ин ҷавонҳоро ҳеҷ намефаҳмам. Ба телефон часпида дунёро фаромӯш мекунанд. Мелис, ту чӣ қадар шуд бо бобоят бозӣ накардаӣ? Эҳ, бобоҷон, якравӣ накарда бо ман бозӣ кун. Фаррух, ту тамошо кун ки ду бозигари касбӣ чӣ хел бозӣ мекунанд ва биомӯз. Ин дафъа ба шумо ғолиб мешавам. Биё, бозиро сар кун, сар кун. Сар кардем. Майлаш, мебинем. Чору панҷ. Бозӣ кунед. Лабай. Ин шаб намешавад. Он духтар намоиш доштааст. Чанд ҳафта мешавад ки инро интизор будааст. Пагоҳ меояд. Хар, майлаш, ҳеҷ гап не. То пагоҳ тайёрӣ мебинем. Бай бай. Ба хайр аст, Тулинҷон. Кӣ буд? Як дӯстам як хабари хуш дод. Чӣ хабари хуш будааст? Кора чӣ, Фаррух? Ба гапҳои занаке ҳам дахолат мекунӣ? Барори кор. Навбати ман? Навбати ман аст, бобоҷон. Дар бораи он одам ҳеҷ чиз намедонем. Оё ту дар бораи шавҳарат ҳама чизро медонӣ? Албатта медонам. Донӣ ҳам то ҳол хурсанд нестӣ. Пас маълум мешавад, ки ҳама чизро донистанд кофӣ Ба ман набудааст. ин қадар гап нишон надеҳ, Зуҳро. Гапро тоб дода, боз ба масъалаи хонадории ман набар, маро мисол наёр. Ин мавзӯи ту аст. Ин қадар сол аз муносибатҳои ҷиддӣ гурехтӣ. Медонам, ки оила барпо кардан мехоҳӣ. Шахси интизоршудаатро ёфта натавонистӣ, ҳамашро рад мекардӣ. Ин одамро аз куҷо ёфтӣ? Э, тавба, шахси интизор будаам охир ҳамин аст. Дар интизори домулло будӣ? Бале, шахси интизор будам домуллои маҳалла буд. Ба имомҳо ошиқ шудан магар гуноҳ аст? Яъне зани домулло шуданӣ? Бале, зани домулло мешавам. Нигоҳ кун, аллакай никоҳ кардем. Зани домулло будааст. То тухм пухтанро ёд нагирифтем, ӯ зани домулло шуданӣ. Бисёр хандовар аст, Зуҳро. Тухм ҳам мепазам, ширинӣ ҳам мепазам. Гапи дигар дорӣ? Ба ин нигоҳ кун, чӣ хел забонаш дароз аст. Тухм ҳам пухта метавонистасту шириниам. Хайр, як чиз мепурсам: чаро дар бораи кӣ будани вай пурсидам, ту хап кардӣ? Хап накардам. Хап кардӣ. Хап накардам. Апаҷон, дар бораи ман хавотир буданатро медонам, аммо ин одамро дар ҳақиқат ман мешиносам. Албатта, азизам, ту хуб мешиносӣ. Тамом. Ӯ аз ҳама зиёдтар хондани китоби Қуръонро дӯст медорад. Филмҳои ҳаҷвиро бисёртар дӯст медорад, чунки умри инсон кӯтоҳ аст ва ӯро дар ғаму ғусса гузаронда намехоҳад. Бале, азизам. Хӯроки дӯст доштааш бошад шӯрбо аст. Акнун қонеъ шудед? Не. Бовар накунӣ, накун. Аз пайи кор шудан дар кор. Майлаш, бародар. Ҳале ба хонаи худаш бояд баргардад. Бо гулфурӯш ба ӯ нома мефиристем. Ту фақат дар нома чӣ навиштанро бигӯ. Намедонам, ҳоло як суруд буд ку. Кадомаш? Кӯяк бихон. Хонданро чӣ кор мекунем? Ба мо ин лозим нест. Шеър лозим аст, мисраҳо лозиманд. Майлаш, ту аввалашро бигӯ, шояд давомаш ба ёдам ояд. Ё худоё, ин кӣ бошад? Намедонам. Оғои Акрам мехоҳад бо шумо чой нӯшад. Оғои Акрам? Чой? Бале. Майлаш, ман либосҳоямро иваз карда меоям. Майлаш. Ин Акрам кори дигар надорад. Кор аз фақат қандчойнӯшиам, бародар. Хайр, кани бигӯ, чӣ бинависем? Чӣ? Бигӯ. Э, ман аз куҷо донам? Ягон шеъри ошиқӣ нависта намон лозим. Набошад, ҳале Уналро дар ҳаёташ намебахшад ва чӣ гуноҳ карданашро ҳам намедонем. Дуруст мегӯӣ, хонаашонро намедонем. Э, ака, дар қайсингилат мешавад ку. Ту бояд бидонӣ, ки ба ҳале чӣ маъқул асту чӣ не. Ба ягон фикр надорӣ? Аз куҷо донам, Шавкат, ки ба ӯ чӣ маъқул аст? Ягон шеър бигӯй, ман менависам. Навис. Қалбам, навис, соҳиби қалби ман. Ҳамин ҷояшро зур гуфтӣ, бародар, давомашро бигӯй. Азизам, соҳиби қалби ман. Давомаш? Якдам хабис, Шавкат, ту ҳар лаҳза фикрамро мебурӣ, ин тавр навишта наметавонам. Ё худоё, аввалашро хуб гуфтӣ, давомашро бигӯ охӣ. Азизам, соҳиби қалби ман. Тамом, омад. Тамом, ана омад. Боз кӣ омад? Дар ин хонаи танги ту ба зур худамо меғунҷем. Ман намехоҳам сеюм одамро. Кӣ омад? Кӣ меояд? Ман бас нестам магар? Астағфируллоҳ, аҷаб одами аҷоиб будаӣ. Дарҳол қаҳр мекунад. Азизам, соҳиби қалби ман, биё ба пеши ман. Домулло, ба худо, ки баъди ба оилаамон даромаданатон гӯё ба хонаамон хурсандӣ бахшидед. Астағфируллоҳ, хонум. Бале, дуруст аст. Бигзор чунин бошад. Зуҳро бо хонадоршавиаш бо шумо ва ба оиламон дохил кардани шумо бисёр ҳам кори хайр кард. Ташаккури зиёд, Янгаҷон. Модарҷон, ба шумо чӣ шуд, ин қадар тағйир ёфтеда? Бигзор саломат бошанд. Барои фоидаат ин ҳама корҳо гуфтам ба ҳоли худашон гузорам. Агар хоҳӣ, рафторамро иваз кунам. Аҳ, не, не, не. Тамом, ҳамин хел давом диҳед. Домулло. Лабай. Каме дар бораи оилаатон нақл мекардед. Яъне дар бораи оилаам хотираҳои зиёд надорам. Чӣ хел, яъне ҳеҷ чиз ба ёд надоред? Тулин, ин гапҳо ҳозир чӣ лозиманд? Не, ҷаноб, ҳеҷ гап не. Мефаҳмонам. Як рӯзи тирамоҳ, вақте баргҳои дарахтон рӯи раҳро пӯшонда буданд, хӯрокҳои пухтаи модарамро ҳеҷ фаромӯш намекунам. Маззааш неву бӯяшон дар ёдам аст. Ба фикри ман, аз маззааш дида бӯяшонро дӯст медоштам, хусусан самбусаашонро. Ва ҳар гоҳе ки инро ба ёд меорам, модарам пеши назарам меояд. Хайр, хонум Тулин, дар хотирам фақат инҳо монданд. Зиё, писарам, бубин, ман туро писар мегӯям. Акнун ту ҳам фарзанди ман ҳастӣ. Ташаккури зиёд, ҷаноб. Агар ту ҳам хоҳиш дошта бошӣ, дар ҳаққи раҳмати падару модарат як хайрот карданиям. Аммо, ҷаноб. Исто, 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 ин қадар зуд эътироз накун. Инро сидқан мехоҳам. Шояд рӯи он раҳматиҳо инро хостанд. Мехоҳам гӯям, ки як хайрот карда, бо мардумон дар ҳаққи падару модарат як дуои хайр кунанд ва баъд рӯҳи раҳмати падару модарат бо хости Худо шод хоҳанд шуд. Агар хоҳед, ман дар ин кор ба шумо ёрӣ диҳам. Бисёр хуб мешавад, бисёр хуб мешавад. Ин фикри хуб аст, бобоҷон. Азизам. Падарҷон, ман ин хабари хушро ба Фаррух расонам. Ташаккур, ҷаноб, миннатдорам. Бисёр хуб мешавад, бисёр хуб. Фаррух, азизам, кор карда истодаӣ? Бале, ҳисобу китобам бисёр аст. Вай, домулло Зиё омад. Дар поён ба мо аз хотироташ нақл кард. Ҳама он қадар ба ҳиссиёт гирифтор шудем, ки Фаррух, падарат чӣ қадар одами хайрхоҳ аст. Албатта, ҷонам. Барои волидайни домулло Зиё маърака карданӣ аст. Ба фикрам, бисёр кори хуб аст, савоб дорад. Ту чиҳо мегӯӣ, Фаррух? Не, ақли ту ба ҳеҷ чиз намерасад. Ман мегӯям, ки падарат домулло Зиёро ба ҷои фарзандаш гузошта, барои волидайни ӯ маърака карданӣ аст. Мерос аз даст меравад. Ту бошӣ, хуб мегӯӣ. Ту маро девона мекунӣ. Ақли ту намерасад. Ба хайр аст, дар ин шабӣ ки омада бошад? Хайр, ҷаноб, иҷозат диҳед, ман меравам. Домулло, чӣ суҳбати зебое доштем! Ҷаноб, бисёр дер шуд, барои ҳамин. Он қадарам дер нашудааст, шинед. Саҳар намоз аст, барои ҳамин равам. Ҳа, намоз, Худо қабул кунад. Ташаккури зиёд, шабатон бахайр. Хонум Ҳале, ба шумо гул фиристодаанд. Ба ман? Кани, гирифта хон. Хонам? Бихон, кани, чӣ навиштааст, Язна? Азизам, соҳиби қалби ман, маро бубахш. Дар фикрам, дар рӯҳам танҳо ту ҳастӣ. Ба куҷое нигоҳ кунам, туро мебинам. Медонам, туро бисёр ранҷондам, аммо акнун ман бе ту наметавонам. Ин гулҳоро қабул кун, ба хонаат баргард, занакҷон. Апайҷон, Язнамро бубин, ин қадар зебо навиштааст. Кани, бинам, инаш чӣ бошад? Кани. Рӯхат ба Италия аз ҳама меҳмонхонаи қимат. Апаҷон, Язнам туро бисёр дӯст медоштааст. Италия, ҳа? Ин дафъа аз пушти розанҳои итолиявӣ шуда, ба сараш бало мехарад. Иншоаллоҳ, ҳамаи дуоямон иҷобат шаванд, омин. То ин вақт ақлаш дар куҷо буд, а? Духтарам, бо ақл бош, бо як гул дарҳол об нашав. Бигзор аз ту узри зиёд пурсад. Ҷаноб, ба ман иҷозат. Марҳамат, домулло. Хонум Ҳале, дар асл яъне боҷаам, ки то ҳол бо ӯ шинос нашудам, бисёр шуморо дӯст медоштааст. Хуб аст шумо ба хонаатон зудтар баргардед. Ташаккур. Ман шуморо гусел кунам. Заҳмат накашед. Ҳеҷ гап надорам. То боздид, шабатон бахайр. Селин, чанд тухм навишта шудааст? 5 тухм медозем, азизам. 1, 2, 3 ва тамом. 4, 5, тамом. Онҳо дигар ба кор намеоянд, азизам. Аллакай тухмшиканиро ёд гирифтем. Ман онҳоро тоза мекунам. Аввал инашро тамом кунам. Кане рафта бин, дар яхдон ягон тухми дигар монд? Мо ин хел шар набаста будем, Зуҳроҷон. Фақат бояд ба ту гӯям, ки чӣ хел пухта мешавад. Яъне ман набояд ба ин корҳо даст занам, Зуҳроҷон. Қаҳр накун. Селин, ту ҳам гузарондида? Ба ту тухм биёр гуфтам. Бин, ҳам худам асабӣ ҳастам. Чӣ хел кори қин будааст, а? Ту чӣ фикр мекардӣ? Ин фақат оғози кор аст, Зуҳроҷон. Орд намеандохтӣ, хубтар мешуд. Ҳамин асабатро вайрон мекунад. Ба ту чӣ, ки ман орд меандозам ё ин ки не? Худоё, ҳеҷ ёрдаматро надидам, Селин. Шояд рашк кардам. Ба ҳамин ҳолам. Бисёр зебо шудаи, Зуҳроҷон. Бисёр зебоям, а? Ҳа? Ба худо, ки бисёр зебо шудаи, Зуҳроҷон. Боз масхара мекунӣ, ҳа? Эҳ, Зуҳро, ту ҳам мисли ман зебо шудӣ. Чӣ хеле ки ту он воқеаи роҳзанро ба ҳамаи хонаводатон нақл карда маро шарманда кардӣ, ман ҳам ин пухтупази туро нақл карда туро шарманда мекунам. Фаҳмидӣ? Тамом. Селин, хамираш тунук омадааст. Чаро намешавад? Ин қадар қаҳрамро наёр. Ман инҷо дар бораи роҳзан нақл дорам. Ту бошӣ дар бораи хамири турушат гап зада истодаӣ. Ай, тамом, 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 дугонаҷони ма. Бо пушаймон нашавӣ. Ба ёрдамчи Язнан бад рафтор кардӣ ва ӯро пас задӣ. Ӯ бошад туро аз роҳзан халос кард. Нагуфт, ки чаро туро аз роҳзан халос кард? Ту инро шӯхӣ нафаҳм. Дар ҳақиқат хатарро аз сар гузарондаам. Мурданам мумкин буд. Бовар кардам. Маро як сугузору хамира чӣ шуда истодааст? Ту бовар дорӣ, ки ҳамин хел бояд бошад? Ман аз куҷо дорам? Гуфтаҳои туро кардам. Ман ба вохӯрӣ бо дӯстонам меравам. Хайр, то боздид. Майлаш, азизам. Худатро эҳтиёт кун, духтарам. Майлаш, падарҷон. Хонум Ҳале, ба шумо боз гул фиристоданд. Ин даста гул барои кӣ бошад, Ҳалеҷон? Ин дафъа Унал дар ҳақиқат дилатро шод гардонд. Бо ду даста гул набираи зебои маро фиреб мекардааст, а? Бигзор давад, ба зери поят афтад, азоб кашад ва он гаҳ қадру қимати туро мефаҳмад. Бобоҷон, калтакелос мурдааст. Унал аз ин баъд ислоҳ мешавад. Имрӯз калтакелос мурд, пагоҳ динозавр пайдо мешавад. Динозавр нобуд мешавад, қурбоқа пайдо мешавад. Ин одам аз ту корашро пеш мегузорад. Аз ман як гуфтан. Нешида хонум, чаро қаҳваи моро то ҳол наовардаед? Оғои Акрам, бале. Зуҳро дар ошхона ширинӣ пухта истодааст. Вазъияти ошхона барои қаҳва пухтан мусоид нест. Сабабаш ҳамин. Як дақиқа. Зуҳро ошхона ба ошхона даромадааст? Бале. Аҷабо! Ҳамсари хуб буданашро ба ҳама нишон доданӣ аст. Ишқ ба чӣ корҳо қодир аст? Ин қадар сол набераам, ки як тухмам напухтааст, хӯрокҳои бо лаззати бо дасти худаш пухтаро ба бобояш мехӯронад. Вай, хуб. Чаро ман ба ту алимент медиҳам, ту намегирӣ? Қасам хӯрдаам, Намик, ягон тангаи додаи ту аз ҳалқам намегузарад. Ман барои ту пул кор кардам, бояд алиментатро бигирӣ. Воҳимакуниро бас куну аз ин ҷо рав. Ба хотират гир, ягон тангаи ту ба ман лозим нест. Гӯш кун, маро гӯш кун. Ин пулҳоро давлат ҳамчун нафақа барои ту ҷудо кардааст, бояд бигирӣ. Якумаш ки ту аллакай шавҳари ман нестӣ, дуюмаш ин ки ман ариза дода будам, ки аз Намики розам пул намегирам. Вай, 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 ҳоло ҳамин хел? А, мин баъд ҳамин хел ман худам худамро таъмин мекунам. Эй Намик, то ҳол дар ҳамин ҷоӣ? Меҳмонҳоро нороҳат карда истодаи. Рав, рав. Ака, илтимос, ҳозир вақташ нест. Шумо ҳам ба ҳамин одам ҳай часпидед. Бигзоред равад охир. Яктарафист. Ака, ҳозир боз шата мехӯрем. Биё, ягон ҷои мувофиқ ёфта ӯро лату кӯб мекунем. Рафтем. Агар ту маро намедоштӣ, ман ӯро пора пора мекардам. Салом, хонумон. Салом, домулло. Ин ду шахс шуморо нороҳат карданд? Воҳима карда аз ин ҷо рафтанд. Домулло Зиё. Лабай. Фурсатам нашуд, табрик мекунам. Шунидам, ки боз ӯро никоҳ кардаед. Ҳа, бале, ташаккури зиёд. Танҳо хости Худованд аст. Иншоалло, бахти ман ҳам кушода мешавад ва монанди шумо марде пайдо мешавад ва ман ҳам ба ӯ хонадор мешавам. Иншоалло, хонум Севал, иншоалло. Умедворам, Худо ба шумо ин хел мардро тӯҳфа мекунад ва шумо хонадор мешавед. Иншоалло. Рӯз бахайр. Рӯз бахайр, рӯз бахайр. Севал, ту ба домулло чиҳо гуфта истодаӣ? Ба Худо, маро шарманда кардӣ. Ба наздикӣ бахти ман ҳам кушода мешавад, иншоалло. Айб аст, айб. Куҷояш айб аст? Зуҳро домуллоро ба дом афтондааст. Айб несту дуои ман айб будааст? Сафсатагӯиро бас кун. Зуҳро ба ин чӣ алоқа дорад? Никоҳ карданро куҷояш айб аст? Баъзан вақт чӣ гуфтанатро намедонӣ. Биё, ба дарун даро. Рафтем. Паза чӣ кор мекунем? Ба хайр аст, духтаро? Роҳатонро гум кардед? Бобоҷон, минбаъд Зуҳроро дар ошхона зуд зуд мебинед, чунки ба шавҳаршавандааш бояд ба дасти худаш хӯрок пазад. Ҳа, бобоҷон, ман ба корҳои ошхона шурӯъ намудам. Олӣ! О, аз ришҳои сиёҳи домулло Зиё бӯса кардан мехоҳам. Омада оқибат туро ба ошхона фиристонд. Офарин! Аммо аз он пухтаат қисми калонашро мехоҳам. Ба нишида онро нишон надеҳ. Тамом, қисми зиёдашро ба шумо мебарам. Тамом. Олиҷаноб, бомазза. Рост мегӯед? Бисёр хуб омодааст, дастатон дардро набинад. Дар ҳаётам якум бор пухтам. Маълум мешавад, ки модарзод кадбону будам. Албатта, бисёр болаззат. Боварӣ доред, ки бомазза аст? Бале, бале, бисёр хуб. Пас ман доимо барои шумо мепазам, танҳо барои шумо мепазам, худам ҳатто намехӯрам. Не, хонум, яъне заҳмат накашед. Чунки монда мешавед, Зуҳро хонум. Ин хел шириниҳоро пухтан хеле мушкил аст, монда мешавед. Мепазам, мепазам, дар 5 сония ҳамаашро мепазам. نشیده خانم، این چیست؟ شیرینی پخته زهرا. این شیرینی برای سنجیش به لابراتوری می رود یا اینکه من می خورم؟ آقای اکرم، دکتر چند مراتب آگاه کرده بود. میدانید که خوردن شیرینی به شما منع است. همین قدر داده می توانم. پس اگر من از گشنگی بمیرم، شما جنازه مرا با نماز پیشین یک جای کرده خوانید. خوب؟ همین را میخواهید؟ این چی است؟ این چی است؟ چی است؟ قاشق را ده. آقای اکرم چی شد؟ бемаза аст? Бемаза ҳам гап аст, бемаза ҳам гап шуд. Инро ба ҳеҷ кас наде, хурдагӣ мемурад. Исо, Исо. Аз ин ба Тулин се пора бурда биде. Даро. Сардорам. Боз чӣ гап? Левен, чӣ гап? Ба шумо як қутӣ омадааст. Хостам ба дастони худам ба шумо биёрам. Хавотир нашавед, санҷидам. Овози соат нест. 100% дар дарунаш бомба нест. Кӣ фиристодааст? Янгаи ҳале фиристодааст. Аз ҳамсарам? Писарам, ҳамсарам чаро ба ман бомба фиристонад? Сардорам, макри ин занҳо ба ҳеҷ кас маълум нест. Вақти асабӣ шуданашон бисёр хатарнок мешаванд. Ба ман де. Чой? Занак ҷон. Азизам? Унал, хуб ҳастӣ? Хубам. Ту хуб ҳастӣ? Имшаб якҷоя хӯрок мехӯрем. Туро Хӯрок мегӯӣ? Намедонам. Кани як бинам, вақтам мешавад, намешавад. Яъне агар бекор бошам, чаро не? Ин тавр боша, ман тайёрӣ мебинам. Майлаш. То боздид. Хуш омадӣ, сардорам. Табрик мекунам, Унал. Ташаккури зиёд, сардор. Кори калтакеласро ба охир расондӣ? Бале. Туро аз қафояш бисёр ҳамда монд, аммо оқибат ба даст афтод. Бале, сардор, ҳамин хел. Офарин ба ту, ҳамин хел давом деҳ. Ташаккури зиёд, сардорам. Саломат бошед. Рӯз бахайр, мудир. Э, сардорам, мо кори картакеласро ба охир нарасондем, чунки оиди мурдани картакелас ягон далел аниқ надорем. Санҷиши ДНК гузаронданамо дар кор. Хомӯш, хомӯш. Калтакелас мурд. Мавзӯъро пӯш, дигар накушо. Калтакелас мурд, ман зинда шудам. Акай Унал. О, Селин, хуш омадӣ, азизам. Хуш бошед. Ман барои ариза навистан омадаам. Ҳа, тамом. Ҳамаи кормандон банданд. Ин хел мекунем. Ту инҷо шин, интизор шав. Ман як полиси бекорро инҷо равон мекунам. Аризаатро гирифта меравад. Ташаккури зиёд. Хоҳиш мекунам, ин вазифаи мост. Марамад, шин. Хуш омадед. Боз туа, боз туа. Эх, худоё, тавба. Селен ном дошти, а? Ҳоло бошад, хонум Селен, аризаатонро ман мегирам. Воқеа кай, дар куҷо ва чӣ тавр рух дод? Аз ҳама муҳимаш, ҳангоми рух додани ҳодиса кадом қаҳрамон шуморо наҷот дод? Марҳамат, гап занед, марҳамат, гап занед. Инро бин, худашро таъриф мекунад. Ман 1000 бор ташаккур гуфтам, бас набуд? Илова бар ин, то омадани шумо ман худам худамро бо гази ашковар наҷот дода будам. Ба ин нигоҳ накарда миннатдории худамро баён кардам, а? Шумо аз ман чӣ мехоҳед, а? Ба зами ин ҳамчун як полис ин вазифаи шумо нест магар? Набошад, дар навбат истед. Ба худо, акай Унал гуфт ки рав аризаи он духтарро гир, ки ҳолам гиря дорад, вагарна ман намегирифтам. Ту боши нози очаатро мекунӣ, полис интихоб мекунӣ. Агар полис интихоб кунӣ, марҳамат, дар навбат ист. Хез, хез. Бо ки ариза менависад? Биё, марҳамат, биед. Навбат бисёр зиёд аст. Ман худамро нороҳат ҳис кардам. Аризаамро гиред лутфан. Нафаҳмидам. Мегӯям ки ман нороҳат шудам. Аризаамро шумо мегирифтед? Лутфан мегӯед шумо? Лутфан. Майлаш. Модоме ки ин қадар хоҳиш мекунед, марҳамат, аз аввалаш нуқта ба нуқта фаҳмонед. Исто, исто, аввалашро худам менависам. Левент ҳаёти маро наҷот дод. Инро менависам. Бале. Албатта, албатта. Духтар, тезтар гап занед, мардум дар навбат истодаанд. Тезтар гап занед, тезтар гап занед. Мардум нигоҳ доранд. Худоё, тавба. Ором бош, ором бош, Селин, ором, ором. Бо иштиҳои том, чизе ки дар кор шавад, ман дар дарун ҳастам. Монда набошад, хоҳар. Ташаккур. Домулло Зиё дар куҷо аст, намедонед? Дар хонаи оғои Акраб. Ба он тараф рост равед ва ба тарафи чап гардед. Ташаккур. Чаро пурсидед? Одами паст зану фарзандонашро партофта ба ин ҷо омадааст. Ташаккур, ташаккур. Доллар пасту баланд шуд, аммо қарзро бо қурби пешина гирифтам. Хубӣ кардаам, онро фаҳмиданд? Мумкин фаҳмиданд. Хаб кардед, азизам? Шумо омадед, мо хаб мекунем. Кадбонуи номӣ омад. Язнам дар куҷост? Ман Уналро даъват накардам. Вай не, Язнаи навам. Ё ин ки аз ширини пухтаи ту бемор шудааст, а? Аз пухтаат каме меъдаам дард кард. Камтар нороҳат шудам. Ӯ ҳам нороҳат шудааст, чӣ? Баъзеё бисёр ҳам писанд омад, азизам. Мелис. Пухтаангир, духтарам, дастонат дардро набинанд. Ба шавҳар шавандаат таомҳои бо лаззатпаз. Ҳамаш бояд ҳақиқӣ бошад. Ҳангоми ба он ҷо даромаданат ҳама бояд бовар кунанд, ки ту зани домулло ҳастӣ. Фаҳмидӣ? Хавотир нашавед, оғои Чағатай, ҳамааш мисли хостаи шумо мешавад. Номашро гиру гӯшашро каш. Домулло Зиё, хуш омадед. Вақте ки шумо ба хонаамон медароед, бовар кунед, хонаамон пурнур мешавад. Ташаккур, хонум, ташаккур. Хуш омадед. Ё худоё, ба хайр аст иншолло. Аҷабо, кӣ бошад дар ин соат? Кӣ мешудааст? Рафиқатон Шавқат набошад? Худо набошад. Бисёр хандидем, оқибаташ ба хайр шавад. Оғои Акрам. Лабай. Дар назди дар як хонум домулло Зиёро мепурсанд. Як хонум омадааст мегӯӣ? Бале, аммо хонуми ношинос. Ки аст? Намедонам. Шояд аз маҳалла ягон зан бошад. Зани деҳотӣ аст, аммо аз маҳаллаи мо нест. Хайр, бигзоред дарояд. Ҳозир. Марҳамат. Муллои сохтакор, ту моро дар деҳот гузошта бо ин духтари бой хонадор мешавӣ, ҳа? Ҳайф бар ту, ҳайф! Худованд ҷазои туро диҳад, хонаву дарат бисӯзад, муллои сохтакор. Ман